Салому алейкум дӯстони азиз. Тибқи дархости шумо ки гуфтед ҳамин роҳ хело вай кунед, ҳамун кӯпрук чӣ шуд гуфтед, пурсидед. Мана анчи об бошад, ҳамун ман бурафтагӣ будам. Ани акаи Ёралишон дар ҳамин хизмати мардум ҳамин раҳ як хел бетон об зисодаанд, ки мақсад ҷӯ шуду мустаҳкам шавад. Хизмати якумам дар ин вай хело хизмати арзанда, ҳар кирам дар инҷа намеистад барои хотири об задани ину анчи беҳтар шудааст ва Худо хоҳад бачаи Зарафшон дидем, худо хоҳад асфалт мешавад, худо хоҳад бетонам кунем, худо хоҳад бикардем. Ана. Худо хоҳад навбе хушрӯ шуда, худо хоҳад. Ана, дастгирӣ мекунӣ. Худо хоҳад ҳоҷӣ. Ана, худо давлати ҳоҷирам зиёда кунад. Худо хоҳад. Ҳама гап дар биядиаш суҷан, худо хоҳад. О, бовар кун. Чӣ кор шуд? О, ана. Вана рай. Бо ба ҳамин зир худо хоҳад асфалт мешавад. Мардум ҳам чӣ мешавад, худо хоҳад. О. Ман якомам ягон чӣ гуфтаният бири ва ғарибҳои Зарафшон. Мана бачаи Зарафшон, ном ту чиз буд? Ин тисада рӯ ту бузеба ғалтар. Ана акои Шералишонам шуморо вай гуфтодиям. Салом гуфтодиям. Баракӣ овед ана. Ако ако ҳаминҷо хизмат кардам барои ҳамин кӯпрук вай кардан. Дидед, бародар, гуфтед ки мақсад бинед ҳамун кӯпрук чӣ хел шуда, чӣ кор шуда. Ман барои хотири шумо ман ҳаминҷо буромадам, ки мақсад ваъда кардам, ки ман худо хоҳад як видео мекунам. Омада як наворе гирифтам баҳри шумо, дӯстон. Агар видео маъқул шуда бошад, ҳатман ҳамун лайкҳои обдора мемонед. Инам як пешравӣ. Саломат бошед, ака Ёрали шумо. Мана кӯпруки нақс шудага ини. Ана. Башинан, бишинан. Ё, Ана бародар, раҳ дида чӣ хел фасон шудагия. Баъд дуо кунед барои ободии диёр ва ин саҳроҳои Зарафшон, хело заминаи сарсабз. Акои Ғаффоршон. Абр хотир шумо анда ки ам бошад, ба ҳамин раи Зарафшон мефуромад қабаташ. Пои ҷангам кунад, пои таъриф. Дидед чӣ хел раҳи васеъ шудага, бовар кунед, раҳи васеъ шуда. Ин агар бо пуррагӣ асфалт шавад, нигоҳ кунед, дар инҷа пеш вақт ҳам хел фуромдан наметонистед. Ана ки ман чил ҳай кардагам. Ай чанги хок мешуду, ба ҳар ҳол нақс. Ана ду тарафи раҳ васеъ кардан, дарахтҳоро задиян, барои асфалт кардан омода шудагӣ ҳастай. Хело беҳтар. Бедаҳои намедонам барги чанд бошад. Дидед раҳ чӣ хел ис намегири, як хел рафтан мегири. Ай видео маъқул шавад, дигар ҳатман лайка мегузоред.